Беш аз як сол мешавад, мавзӯи ҷанг дар Украина дар сархати хабарҳои ҷаҳонӣ қарор дорад. Ҳамлаи бедалели Русия ба Украина дар моҳи феврали соли 2022 зиндагии ороми мардуми ин кишвар, аз ҷумла шаҳрвандони Тоҷикистонро ба ҳам зад. Сафорати Тоҷикистон дар Киев мегӯяд, то оғози ҷанг тақрибан 4500 тоҷикон дар Украина кору таҳсил ва зиндагӣ мекард. Замони авҷи даргириҳо қариб 3000 тоҷик ночор аз ин кишвар баромад, аммо қисме аз онҳо баъди беҳтар шудани вазъ дигарбора ба Киев баргаштанд. Дар миёни онҳо қаҳрамони барномаи мо Исматулло Сафарови 29 сола низ ҳаст. Қиссаи дар Киев маскан гирифтани Исматулло дуру дароз ва пурпечутоб аст. Ҳанӯз соли 2012 дафъатан баъди хатми мактаби миёна рахти сафар ба Русия баст ва дар як коргоҳи истеҳсоли мармар ба кор пардохт. Соли 2014 барои дароз кардани ҳуҷҷатҳояш марзи Русияву Украинаро убур кард, аммо замони баргашт барояш иҷозаи вурудро надоданд. Ҳамин тавр, вақте Русия марзро ба рӯи Исматулло баст, Украина дарашро ба сӯяш боз кард. Исматулло мегӯяд, дар ин кишвар дар шароите маскан гирифт, ки дар бисоташ тангае ҳам надошт ва Киев ҳам ноором буд. Рости, мо вақте ки границара гузаштем, иҷода на шинос доштем, на забона медонистем, на культурашро намедонистем. То он моменте буд, ки телефон надоштем, барои чи мо вақт сумкаву телефона ҳамара дар мошин монда будем. Просто мо бояд пересекать граница мекардем, сумам дар бар мо надоштем. Ҳамин хел шид, ки дига областҳо рафтем: Харков рафтем, Одесса рафтем, ба як области дигаи Русия, ёдум биромад, че област буд. Уҷа рафтум, баъд бачаҳо совет доданд, ки мақсад бихе ба Киева бира. Инҷо омадем, соли нотинҷиё будам, вақте митинг буд, соли 2014, якум ҳамин ҷанги сар шудаги Украина буд. Омадем ҳаминҷа, дақиқаи майда майда кор кардем, ҳаминҷа мондем. Исматулло, корро аз чӣ сар кардед? Машғулиятатон чӣ буд? Ростӣ, сначала ҷои гулфурӯшидам кор кардем, баъд ресторандам кор кардем, шаурмадам кор кардем, бозордам кор кардем. Тамоми сферое ки метонистем, ҳамон сферода кор кардем. Исматулло дар рӯзҳои аввал ва дар диёри бегона киҳо дасташро гирифтанд, хуб дар ёд дорад ва ҳам нахустин маоши деринтизорашро. Ростӣ, якум маош ма ёд надорам. Ам як занаки украинка буд, қатъи шавҳараш дар хонааш гирифтанмон, ҷо додан, мақсад, ҷои хоб додан. Ҳамон момент мара основной проблемам ҷои хоб буд, чтобы ҷои хоб ёбам, барои чи ки нотенҷи ба шаҳри Киев, шаҳри, ну, ҳама безебтар ҳамон вақт шаҳри Киев буд. Вақти митинг буд, дар як магазини ҳамво кор кардам, дар ҷои гулфурӯшӣ, дар магазиншон кор мекардам. Якум маошам баъд якним моҳ пас буд. Исматулло, ки таҷрибаи кору зиндагӣ дар Русияро дорад, ба осонӣ метавонад шароити буду бош ва ҳам бархурд бо муҳоҷирон дар Украинаро муқоиса кунад. Масалан, дар иҷа мо ҳоле надидам тоҷикои бародаре, ки ё дар стройка кор кунанд, ё дворник кор кунанд, ё ягон кори чи. Ё основной бародаро ҳамаш дар бизнеси худшона: яктеш дар барбершопа, яктеш дар стоматологай, хирургай, сухофрукты. Основной бародарое ки кор мекунанд, отношенияш ҳами хеле. Ҳисоб кунем, соли 2014, вақти нотинҷӣ буд, мақсад, ман на тоҷика мешинохтам инҷа, на як араба, на як турка. Ҳамин украинсо мара дастгирӣ карданд. Мақсад, ҷои кор, ҷои хоб, документация, ҳамаш ҳами мардум худаш кард. Қаҳрамони барномаи мо дар муддати 4 сол на танҳо дар Киев ёру дӯст ва ҷои по ёфт, балки дар фикри роҳандозии тиҷорати худ шуд. Ӯ чанд нуқтаи фурӯши хӯрокҳои тезтайёр ва ё фастфудро боз кард ва номашро низ тоҷикона бомазза гузошт. Аксари муштариёнаш, ба гуфтаи ӯ, мардуми таҳҷоӣ ҳастанд. Фастфуда кор кардем, роҳҳоша ёд гирифтем. Чизе ки намедонистем, пурсидем, чизе ки медонистем, ягон каса совет додем. Майда майда ба ҳамон роҳ рафтем, ҳамон точкаҳои худмона баъд кушодем. Кай аввалин коргоҳи худро кушодед? Соли 2017, ё хато накунам, охирои, ну, начало 18 будак, да, якум боре ки мо уже кори худмонро шурӯъ кардем. Оё мушкили бюрократӣ зиёд буд? Масалан, сабти ному шурӯъи кор вақти зиёдро нагирифт? Ягон вақта нагирифт. Ҳамин заявление да налоговый супоридем, течение ягон 2 ҳафта буд, ответаш омад. Рафтем, мақсад, документҳоро ҳамин юристмон гирифт, туғрӣ кардамаша, кора сар кардем. Аҷиб аст, ки муаррифӣ намудани ғизо чӣ хел гузашт? Якбора украиниҳо ғизоҳои шуморо пазируфтанд ё дар аввал қабул накарданд? Ҷои кори мо фастфудай, быстрое питание мегӯянд. Мардуми Украина любители уличный фастфуданд. Мақсад, бургерай, хот-догай, шаурма, плов, самса, мо чизора дорем. Ҳатто карантина бо кор дига буд. Карантин шид, вазъият камтарак безеб шид. Карантин нав тамом шуд, ки бо инаи ҷанг сар шид, камтар вазбинӣ овар. Алҳамдулилла, ки ҳоли рӯз ба рӯз боз соз шудеста. Исматулло, оё интихоби фастфуд ва ё ғизои зудпаз ягона интихоб буд? Кӯшиш накардед, ки як ошхонаи миллии тоҷикӣ роҳандозӣ кунед? Шояд муваффақияти бештар медошт. Ва зимнан дар интихоби ном ҳам суол ҳамин аст, ки чаро бомаза гузоштед? Не, ростӣ, мо чанд вариантҳоро дидем, выбор кардем. Ростӣ, чанд бор амалишам кардем, гӯем, хато намекунем, разни номо мондем. Ҳами як дар фикр омад, ки болазаву бомаза бинависем. Ростӣ, калимаош калон ки буд. Баъд як бародар совет дод, ки ҳамура ё болазат кар, ё бомаза. Гирифтемош, бомаза кардемаш. Бисёрш мепурсам, мақсад, савол мета, ки чӣ маъне дора, чё означает. Хай, метонистагӣ моно объяснить мекунем. Мақсад, мегӯем, ну, сам ба лавзи мо объяснить чон мекунем, ки хеле хеле маъне дорад. Хуб, дар Украина, тавре медонем, муҳоҷирон зиёданд. Оё бо дигар муҳоҷирон, аз ҷумла муҳоҷирони тоҷик ва кишварҳои Осиёи Марказӣ, рақобате вуҷуд дорад? Не, ростӣ, конкурент нестам, гӯем. Ну, может, ҳаста ягон ҷоҳош дава, ҳоли мо конкурент қатибо нахӯрдем, барои ҳамои чӣ гуфта наметавонам. Мақсад, ҷа бародаро вақте ки дид, ма дар системаи фастфудум, ӯ дар бари ман намеёра ҳамун корро бикунам. Миё, як ҷой телефон мекушо, як магазин мекушо, як кори дигаша мекунам. Эй ҳамватани азизтар аз ҷон, эй Юсуфи имрӯзини Канъон, берун зи ватан чӣ ҳол дорӣ? Биёву аз рӯзгорат моро ошно кун. Бинандагони азиз, агар шумо дур аз Тоҷикистонед ва аз нозукиҳои муҳоҷират огоҳ ҳастеду мехоҳед дигарон низ бидонанд, пас ин барнома барои шумост. Рӯзгори муҳоҷир, мутобиқшавӣ ба муҳити нав, қиссаҳои инсонӣ ва сабақҳои ҳаёт. Зиндагӣ дар ҷӯшу хуруш буд ва ҳам нақшаҳо зиёд, аммо шаби 24 феврали соли 2022 вазъ тағйир ёфт ва рӯзгори осудаи, аз ҷумла Исматуллоро, ба ҳам зад. Рӯзи аввал ман вообще шӯхӣ фаҳмидам. Вақте маро занг задан, гуфтам, ки ҳами хелия, соати 5 саҳар буд. Гуфтам: «Не, не может быть». 5:20 ба дуюм овоза фаҳмидем, гуфтем: «Не, значит, конкретно». Мо тем более шаҳри Киевда будем. Як ҳафтаи аввал истодем, дуюм ҳафта ба тарафи қишлоқ рафтем. Дидем, ки вазъият вазмин шудеса, баъд ай Украина биромадем. Вақте ҷанг оғоз ёфт, шумо дар Украина мондед ё мисли ҳазорҳо сокини ин кишвар он ҷоро тарк кардед, яъне ҳиҷрат кардед ба ҷои бехатар? Мо гуфтем, Западный Украина мерем, тарафи Львов. Бо бачаҳо гуфтанд, то Полшара биёен, ай Полша то Германия, ба шӯхӣ то Франсия рафтем. Бачаҳоро мондум, бо худам обратно гаштам, омадам. Як моҳ истодам, як моҳу 10 рӯз истодам дар Германия, Франсия, бо обратно хестам, шаҳри Киев омадам. Чаро тасмим гирифтед, ки баргардед ва он ҷо намондед? Ростӣ, намедонам, чӣ хел объяснить кунам. Фақат хаёл мекунем, ки ҳамин шаҳри Киев барои ман беҳтарин шаҳр. Намедонам, мо может, омӯхта шуда бошум, может, намедонам, ростӣ. Бисёри бародарои бача наравай, хонарам занг зада: «Нара, уҷа вазъият безеба». Таваккалш ба Худо, хестем, омадем. Фикр намекунед, ки шояд агар дар Аврупо мемондед, амниятатон ҳам таъмин буду кор ҳам шояд пешрафти бештар пайдо мекард? Дар ин бора ягон бор андеша накардед? Не, аки, ростӣ, и хелам ҳисоб кунем, хато намекунем. Бо дар як давлати дига бирам, мақсад, всё сначала сар, забон биомӯз, мақсад, правилаи ӯра биомӯз. И хотирам будам, гӯем, хато намекунем, фикри ирам карда будем. Вале агар не, мо да вариантҳои зур дода буданд, мақсад, сразу документ медоданд, ҳамаша, ки чтобы мо бесем, онҷа кора сар кунем. Ростим, нафурид, хесем, обратно ба ҳамин шаҳри Киев, Украина. Исматулло мегӯяд, ҳаёти ӯ ҳамакнун ба ду тақсим шудааст: то замони ҷанг дар Украина ва баъди он. Фарқ бисёр, мақсад, бисёре шиносоро ай даст додем, бисёри бародарое, ки қатишон, мақсад, кор мекардем, о буромадан рафтан айҷа. Яде шиносҳои украинсо буд, ки имрӯз дар ҳаёт нестанд, ора мо ай даст додем. Некатори бачаҳои шинос будан, о имрӯз дар ҳамо горячий линиян, дар тарафҳое, ки фронт рафтест, ҳамусу рафтагианд. Баъд доверияи мардум кам шудагия, барои чӣ ки сад накунӣ, давлате, ки ҷанг рафтест, тарсай. Яъне метавон гуфт, ки ба ҳар ҳол аз амнияти худ то ҳанӯз нигарон ҳастед, яъне то як ҳудуде, албатта. Бале, мо наметавонем гуфтан, не, ништяк, мақсад, спокойно. Не, як ҳоли мебинӣ, тревога шид, одно время роӣ кунанд биста сита ракетара, по-любому як чима мезанад. Барои мо точно гуфта наметавонем, ки не, инҷа. Новобаста ба ноамниҳо, Исматулло тавонистааст кори чанд нуқтаи хӯрокҳои тезтайёрашро ҳифз кунад, ҳарчанд шуморе аз кормандонаш ҳанӯз аз бими ҷанг берун аз Украина боқӣ мемонанд. Ҳоло қаҳрамони барномаи мо дар фикри омӯхтани забони украинист. Ростӣ, то ҳоля ба урусӣ қачон гап мезанем, не ки ман ҳамин вақте ки ҷанг сар шид, ба худам, мақсад, як чӣ хел шуморо фаҳмонам, гуфтам, ман бояд ба забони ҳамиҳо гап занам. То соли 2022, мақсад, ман спокойно ба урусӣ қачон гап мезадам, ман қади гап мезадам, не, забоншонро мефаҳмидам, қачон гап намезадам, ягон моментҳо да гап мезадам, ягон калимаро. Ҳоли не, ҳоли тасмим гирифтам, ки полный ба забони украинсӣ гап занам. Ба ҳамон хотир мехоҳам, мумкин гӯем, дарсам сар карданем, ки ҳамин забони ҳамиҳоро омӯзам. Забоншон беҳтарин забон, агар гӯй бо омӯзам, ягон ҷои қиндӣ надорам. Мусоҳиби мо умедвор аст, оташи ҷанг дар сарзамини Украина хомӯш мешаваду зиндагӣ дар ин кишваре, ки барояш ватани дуввум шудааст, ба маҷрои пешин бармегардад. Дар акси ҳол бо хонаводаву фарзандонаш ба Тоҷикистон бармегардад.